Дар Тоҷикистон ҳозир каманд моделҳо. Модел чӣ вазифа дорад? Модел бояд ранги ҳозир Инстаграм да ки ҳастанд, ӯ хеле нестанд. Мақсади ту чи? Ҳамин коре ки кардасти? Бурд муҳим нест, муҳим он аст, ки ту давлати худта нишон бидиҳӣ. Чанд модел ҳозир Тоҷикистон? Нест. Нест. Рӯи ту ботокс боша, пластика боша, ту уже не модель. Ху чи, ака, ту ҳамҷа тоқа чи ба ту модели? И кори шумо осона ё кори шумо қиинтара? Чӣ хел ту сравнивать мекунӣ, вақте на дар ӯ соҳа будӣ, на дар и соҳа? А ту чира бояд гуфтӣ, ман бояд як чиза вай кунам, қадам задеста чи ҳамун? Ман мехоҳам Америкада ҳатто Тоҷикистонам муаррифӣ кунам: Дольче Габбана, Жакмюс, дигар брендо қати, Гуччи, Шанел. Почему мо и тарафо намерам? Я хочу, чтобы давлати мара дар тамоми шаҳрҳо бишносанд. Модели, мақсад, профессионали дар Тоҷикистон нест, ғайрати. Да. Ту чӣ фикр дорӣ? Ҳамаи мо орзу дорем, не ки барои амалӣ шидани орзуҳомон пул дар корай. Мо пулро айгиҷо бигирем, вақте ки даромади асосимон дар харҷҳои ҳаррӯзаи рӯзғор меравад? Ҷавоб ба ҳамаи саволҳо: трейдинг дар платформаи Pocket Option. Дар Pocket Option зиёда аз 130 актив бо фоиданокии баланда, ки инчунин брокер барои шумо сигналҳои бепул метиҳад, ва боз шумо айқафҳои трейдерҳои бақувват метавонед корошона копия кунед ва пул кор кунед. Дар платформаи Pocket Option шумо метавонед, ки сделкатонро ай 5 сония то 5-6 соата кушоед, ва ҳозир ма якта сделка мекушом, 30 сония тарафи поён, ва интизор мешавем, ки чӣ гап мешавад. Чӣ хеле ки ден, сделка успешный плюс шид ва ман 46 доллар тоза кор кардам. Ссылкаи Pocket Option дар поёни видео мондагием, бародаро, бидроен, регистрация кунед. Вақти регистрация ҷои промокод да Авлод 100 нависен, а якум депозитон 100% бонус мегирен. Ассалому алайкум, тамошобинони канали Авлод Медиа. Мо тасмим гирифтем, ки дар ин барнома яке бисёре шумо мумкин ҳамчун блогер бишносен ша, яке новичоко, яке духтаракое, ки нав нав хеле Инстаграм да дига дига ҷода баромадестай. Номи ман Мавзунаи Наргиз, соли таваллуд 23.06.2006. Занимаюсь моделингом, по блогерством Агар и мумкин так бошад, ба далее. забони тоҷикӣ. Ман модель мебошам дар, яъне, профессиональный уровень. Ну и снимаюсь, и актриса. Актрисарам ҳастем, дар филми «Зиндагӣ» иштирок кардам. Ман аёдам баромад, ниҷаша бугум, яке ҳунарпешаҳои чӣ меган, навкора, чӣ меган? Навкор. Яке аз навкор. ҳунар чи, яке ҳунармандои нав, навкори системаи синамо Мавзуна. Хуш омадӣ, Мавзунаҷон. Хуш бошен. Салому алейкум ҳамада. Мо подкасти мо саволтияк нестай. Ана мо як мавзӯъро интихоб мекунем, ана аму доираи мавзӯъ. Номи подкаст «Ту чӣ фикр дорӣ?» Ай масалан, фикритам мавзӯъ дай. Ва ҳозир пешаи барнома гуфте, ки ана ҳамун касбе, ки ту дорӣ, ҳамун коре, ки мекунӣ, ҳол ман ту мегӯм, мегӯям, шумо мегӯед, ҳамун касбе, ки шумо дорен, ҳамун коре, ки шумо пеш мебарен, гуфтем, ки ана мо намефаҳмем, моро бифаҳмонем. Моделинг Мо ин соҳаи осон нест. Моделинг вообще соҳаи осон нест. Не, дар Тоҷикистон ҳозир каманд моделҳо. Яъне биданд духтаракое, ки заниматься мекарданд моделингда на профессиональном уровне, Тоҷикистонам муаррифӣ мекарданд, Казахстон мерафтанд, Узбекистон мерафтанд, Кореяда муаррифӣ мекарданд. Ҳозир афсӯс, нестанд. Хоб. Умуман. Вазифаи модел, модел чӣ вазифа дорад? Либоса бояд ҳам хел муаррифӣ кунӣ, ки одам ҳам дида бояд ҳамон чиза уже маъқул кунад. Одама не, либоса. Либос иҷода муҳимтарай. Барои чи модел именно пешрафт мешава? Барое ки бисёр дизайнерҳо қачиш кор мекунанд ва именно либоси ҳамон одама бисёртар мехаранд дар ҳамун танаи модел дида. Яъне модель бояд ранги ҳозир Инстаграм да ки ҳастанд, ӯ хеле нестанд. То есть модель бояд ботокс надошта боша умуман. Модель бояд Дига моделш наметонем. Модель бояд Намекунам, ботокс гуфтӣ, мебирем. Модель бояд параметрош 90, 60, 90 боша, а и зиёд не, як ду се сантиметр мумкинай. Не ки- Қадаш 90? Не, стандарте. Бачаш чӣ? Нашуд. Бачаш Ай, бачаро ҳам 90, 60, 90 намедонам. боша бояд? Не, ай бача камтар, стандартҳо дигар хел тараканд. Не ки қадим бача бояд 1,80 боша, а духта 1,70 боло. Эй, ман 1,90 намешинам. Ҳамон либосое, ки ҳамо мекунанд, дар куҷо фурӯш мемонанд авайра? Дар Ягон шоурум. магазин доранд? Да, Ягон? магазинҳо да мемонанд. Баъд аслан дизайнерҳо ду намуд либос мекунанд: кутюрный, ки вай фурӯхта намешава, вай мебинӣ, ҳамхе маъқулат мешава, не ки вай намефурӯшанд, вай барои фурӯш нест. Просто экземплярам хел истода. Либоса аслан нигоҳ намекунанд, тарзи духта, тарзи духти ҳамун дизайнера. На мисол, айхидмон Умед Кучкалиев ҳастай, Хуршед Сатторов ҳастай, Маҳина Раҷабова ҳастай, Олмаз Маҳин ҳастай. Ғолиб Мусоев. Ikat House ҳастай. Ман намешиносам ёра. Ғолиб Мусаев намешиносӣ? Ғолиб. А, кай Ғолиб? Не. Не. Дизайнер пеш Кӯлоб ба мо. Не, ака. Диди? Сабрина дизайнер астай, вот это. Корсет медузан. Ози. Чи ака, чия номи либос? Корсет. Кастет? Кастет не. Ози ханда ханда хатимо гап саб камера гирон. Ҷанг кадаста буд хатимо. Не, корсет. То есть мо Европара қати ай худмон якҷоя кардем. Духти худмон, ткани худмон, материали худмон. Тоҷикистона мо бояд пештар муаррифӣ кунем, ба фикри ман. Шумо чӣ фикр доред? Мо фикромона гуфтем, оз дига метарсем фикромона бигем. Ту хатимон ҷанг мекунӣ. Намекунем ҷанг, всё, тамом. Европа намекунанд, ана Европара қати Тоҷикистон хеле? Бале. Дар кадом? Не, не, ту мумкин савол оз хато фаҳмидӣ. Одамое ки дар Европа зиндагӣ мекунанд, тоҷико не, мисол, либосҳои мора дар хичон қуш мекунанд? Ҳо. Чӣ хеле ки мо либосҳои вайёра дар хидмон қуш мекунем? Ҳо. Дар ки ҷо? Бисёри дизайнерое ки мекунанд, коллекцияшонро сар метаҳанд, аввал вдохновения мекованд, ки ай куҷо бигирем. Бисёри дизайнерро, яке аз онҳо Ӯзбекистон. Ӯзбекистон қариб Мегиранд. фарҳангшон ба фарҳанги хидмон монандӣ доранд, ҳо. Як як хеле. Қариб як фарҳанг. Дар ман либос пӯшаш дар назар дорам. Ҳо, дар Париж боша, бисёри дизайнерҳо мегиранд, колорити тоҷикора якҷоя мекунанд, и чиз правильно не, ки агар бе участие тоҷико кунанд, и чиз нодурустай. Ман И чиз ман мумкин ягон нестай. ҷо ба фикрам ё фаҳмидагӣ ё дидагӣ нестам, ки дар Европа ягон либоси моро ягон дизайнери Охи, либос морусе дар Европа хе давлатҳо мумкин намедонанд муроли. Мешиносам бисёри Не, давлатҳо. Ман медонам, мешиносанд. Бисёри Моро давлатҳо тим мешиносанд. мунтахаби футболу варзишгарову дигаву дигаш. Не, именно сфераи моделинга мегем. Не, Ана, дар сфераи моделинг, аки худат в курсе ё в курсе нести, ба чӣ хеле ки санъаткороро мутаассифона дигаву дигаша нағз қабул намекунанд мардуми мо. Агар дами роҳ, дами касб бошиву ана дарод рост бурай, рост биёй, по-любому ягон кас ягон фикри ганда, ягон чизи гандат мега. Ира чӣ хеле қабул мекунӣ ту? И чиз будагия, и чиза иваз карда намешавад. То одаме ки ҳаста, одам фикри худша дора, имеет право фикри худша баён кунад. Чӣ хеле қабул мекунӣ? Ма нейтрально, совершенно нейтрально. То есть и чиз мара дахл надора. Яъне ки ҳам гапҳое ки меган, туда вообще Дахл надора, яъне одам мара Меган намедона. вообще? Ҳо. Буд комментария, 600-та комментария буд, прям 600-та, и с такими большими лайками, что я девочка легкого поведения. Вы уже понимаете, это уже чӣ хели форма қатимиян. И для меня аввал буд депрессия, я плакала, ма бисёр гиря мекардам. Ҳамун Баъд уже мардума, ана, ма фикр, ба фикри ма, ки ҳам мардума мешава, ки аввал ана ҳама дар соҳаи худаш профессионально кор кунад: омӯзгор дар соҳаи худаш, доктор дар соҳаи худаш. Ана баъд талаба, ки синфи чор панҷай, уже мефаҳмонанд, ки либос чиай, либос пӯши чиай, фарҳанг чиай, дигаву дигаш чиай. Вақте калон мешавад, баъд мебина, нормально относиться мекунад. Агар ки ҳар як кас мо аввал ай кӯдакиш то калоншавиша падару модараш ёдаш натия, 100 солам агар бирем, ва ё фикрошон налиш намешавад, ва ё мебинанд ягон духтар, намедонам, аврупоӣ пӯшидагиай, неважно киай, автоматик фикрошонам хелеай. Чӣ кор кунем, ами чизо нашава? Тариха биомӯзанд, таърих, фарҳанг, философия бихонанд. Муҳим хондан дар назари ман. Одаме ки нахона, наметавона ягон Таърихи чира бихонанд? Таърихи худша. Одам вақте таърихи худша намедонад, чӣ хел дар бораи як чиз дига пример меорад? Ё ки мисол мегӯянд ку, и кори шумо осона ё кори шумо қиинтара, чӣ хел ту сравнивать мекунӣ, вақте на дар ӯ соҳа будӣ, на дар ин соҳа? Ҳамхеле, чӣ хел бигӯм, хеле чизо наобромагана, дар таърихи мо хеле чизо набуданд. В смысле? Модели. Чӣ хел бигӯм, либос буд, либос ай даври қадим буд. Дар қадим ба либосҳои миллии мардуми мо чӣ тарӣ буд? Чӣ хеле либос мепӯшиданд занҳо, мардҳо? Чакан, атлас, адрас, кушод, ӯ чен ҳамун хел буд. Мода? Модаи ҳамун чена ҳамун хел буд. Агар ба фикри ма бигирем, модаи ҳамун чена ҳамун хел буд, яъне бисёр чӣ намекарданд. Фикр мекунам, аввал либос мода набуд, охи, либос Бе. просто мепӯшидӣ, мегаштӣ. Не, ман хел фикр Ман намекунам. хеле ака дамо Хай, ҳо, да. Мардак да мода Не, набуд, хай. Не, Ҳо. мардако Не, ки ҳастанд. каблука мардако бировардагиам. Не, да, мо ма худмона дар назар дорум. Тоҷико. Умуман, не, умуман ами Одамизод? Осиёи Марказӣ. О, хайна, Франсияда баъд як вақт парик мода шида, баъд Юбка. юбка мода шид, то Каблук. Шотландияда мардако каблук аввал мардако мепӯшиданд. Ҳо, каблука мардако бировардагиам. Не, ки ёзи духтарака ту савол додеси ку, агар нади ма пиштита гирифтесам, савол додеси ку, либосҳои мо барои чӣ мепӯшинам, ака хчок, ман намедонам чӣ ҷавоб бутам озӣ. Не, Не, мақсад либосҳои гуфт, ки худмона мо бояд мепӯшидем. тариха биомӯзем. Не, иҷа нодуруст ҷавоб дод. Унаҷоша дуруст ҷавоб дод, гуфт, ки бояд мо басавод бошем. Не. Одами басавод вақте калаш кор мекуна, ҳар чӣ намега, ба калаи худаш кор мекуна. Бесаводӣ торикист, тамом. Бале. Хоб, мо ана беи савол наметонем бигзарем, беи савол не. Мо любои духтаре меоем, саволш метаҳем, ки дар зиндагӣ як касе пайдо мешавад, ки мега, ки ана хаяк, тамом, бас ки, ҳама садай зиндагит, ҳама чизот буд, озодӣ, аму шавҳаре ки мехоҳӣ, чени дилта, мега, не, ки нака, ами кора дар кор нест, Бас мекунӣ ту ба дамо хотири туғрӣ он? намегирад, чӣ мегиша? Саволи қин. Не, ки ман фикр мекунам, одаме ки мара мефаҳма, бояд и гапа нага, бояд и гапа нага, барое ки мефаҳма, ки ман чӣ қадар муҳимай барои ман и чиз. Яъне ма и қадар меҳнати ма чӣ мешава? Ман и қадар меҳнат мекунам, ман и қадар ҳама чиро ман худам организовать мекунам, ҳеҷ кас маро дастгирӣ намекунад беғарзаи модаруму апаму додарам, никто. И если и одам мара нафаҳма, вақте ман ҳама ами меҳнатома бига, закрой. Хоб, Мавзуна. Разве это справедливо по отношению ко мне? Мавзуна, любой одамизод дар ҳаёташ орзу мекунад, ки аввалин дараҷа охиратшо обод кунад, зиндагии хуб дошта бошад, пул дошта бошад. Тура зиндагии хуб метията, пултам метия, ту дальше мега, ту барои нана цели ту чия, мақсад? Ман ози ҳами ай ҳами савола чиз? Ози ҳами савола доданӣ будам, ки мақсади ту чи ай ҳами коре ки кардасти? Мисол, мақсади Мо? мо сум кор карданай. Ай ман дигар Мо чӣ? видео мекунем, Чия? реклама мегирем, сум Нигоҳ кор кунем, мекунем. дар ягон давлат Тоҷикистона муаррифӣ намекунанд, модело дидагиен? Тоҷикистона Ягон муаррифӣ мекунанд. Не. Именно мумкин Дар системаи шумо соҳаи ма, накунанд. дар соҳаи ма намекунанд. Дар соҳаи ма Мисс Интернешнал шид, ягон духтари тоҷик баромад кардаг нест. И қадар духтарои хушрӯ дорем мо. Мисс Вселенная шид, Мисс Вселенная шидаги. Чия ниё? Это конкурс, где ҳар кас тоҷик Мусобиқа ворида? Не, не, не. Мусобиқаи Ҳо, ранги хушрӯгӣ? мусобиқа. Ҳо, ҳо. Не, давлати худтона муаррифӣ мекунӣ ку. Муҳим нест бурд, бурд муҳим нест, муҳим он аст, ки ту давлати худта нишон бидӣ. Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, ҳатто ҳама Значит, муаррифӣ ҳамун кардаги ай фарҳангта, Тоҷикистон либоста, нест. ҳамун Ягон ҷамъа сол кадаги муаррифӣ нестанд? мекунанд. Не. Чӣ хел духтаро? О, дигар чизан. Бахшиш, ака. Интернешнал Мавзуна. дигарай, вай дигарай. Мавзуна. Именно Мисс Вселенная ма гуфтаистам, Мавзуна. ягон кас Дар кардаги ҳамаи неста. И ҳамун- мара и чиз, Бале. и чиз мара медонед чӣ хел триггерит, триггерит, яъне волнует, яъне барои ман чиз страшное. Мавзуна, дар ҳамун Мисс Вселенная, Мисс чун Интернешнал чира шумо муаррифӣ мекунед ай номи Тоҷикистон? Либос, фарҳанг. Значит, фарҳанги Вақте либоси мебинанд, тоҷикиро шумо вақте муаррифӣ ки мекунед. мебинанд, нигоҳ ки, дар ҷоя танҳо либос нест, фарҳанги тура мебинанд, мегӯянд, қа интересное. Ма ам хешид, ки дар вақте ки Корея Тоҷикистона муаррифӣ кардам, дар иҷа будам, ман видеоро мекардам, дар Корея роӣ мекардам, тоҷикои худмон бисёри бад хетид мекарданд, бисёри бад хетид Давай, мекарданд, беҳад бисёр. А вақте ки ман рафтам уҷа, ман муаррифӣ кардам, фикри ҳама дигар шид. Ҳама начали писать: «Тоҷикистон ба пеш, духтари тоҷики мо ай ҳама да хушрӯай, тоҷикои мо по-любому дигар хеланд». Як намуси боиси ифтихор шида ма, яъне ки ман фикри одама дигар иваз карда тонистам. Нигоҳ кун. Действия, поступки. Ҳамаи ҷое ки ту меравӣ, мисол, мисол, берунаи давлат, системаи моделиву ё ки fashion, ҳамин чизода шидагия, ягон духтараке ки хеле баромад бошад, чиста тоҷикӣ пӯшида бошад, чакани дароз, остин дароз. Ҳо, ман пӯшидам. Дар куҷо пӯшида будӣ? Ман дар Корея пӯшидагим, ай Кучкалиева сарандоз қатӣ Ба чӣ ба ман хейтит баромадам. карданд? Дар иҷо аввал карданд. Вақте ки ман дар Корея пӯшидам, хейтить накарданд. Дар Корея ҳаматарафа мара дастгирӣ карданд, мара ҳама ҳам мара Чанд модел бисёриё аз дар навистанд. Тоҷикистон? Нест. Нест? Нест. Э, ҳа, модело хейтит накунанд, бо бисёранд. Нест, ман мегум. Не, модел гуфта, ту чира гуфт, дар назар дорӣ, ки Параметры, нест? параметры. Рӯи ту ботокс боша, пластика боша, ты уже не модель. Ты уже не модель, считай это. Ба чи мо румон пластика нест, мо моделем? Не, хароб нестем. Чӣ? Всё. Э, брачка. Не, по стандарту моделинга. Моделай? Не. Чӣ ба? На, ман Барои нест. моделам. Чӣ, Харобам. ту ҳамҷа тоқа чӣ ба ту модели? Барои ки ма пара. Ина Не, ман Юсуфи не, не. там, чӣ Як Юсуф дақиқа, модель? як дақиқа, як дақиқа. Не, корсет пӯшаги барам ка модели. Чӣ ба Юсуф модел нест? Биё бита кардон. Беҳрӯз, гӯш кунен, нигоҳ кунен. Хоб. Ма Чӣ ба Юсуф модел нест? Чӣ ба мо модел нестам? Савол. Гӯш мекунен? Охир ҳам савол монда, ҷавоб диҳ, ба гӯш. Аввал ман саволи худам да ҷавоб бидам, аввал ман гапи Саволи худам худта бугум. чӣ ҷавоб медиҳӣ? Вы меня запутали. Бестен, ма гапи худам бугум, Хоб. я на ваш вопрос отвечу, хорошо? Хорошо, хорошо. Ту ай гапи худат савол омад, худат саволи худата ҷавоб метиҳӣ. Нигоҳ кунен, ма оли ҳамун тарафе ки ман мехостам, ҳамун уровень е ки я хочу достичь, ма оли накардам, ма оли ҳамун уровень а нарасидам, но ма определенно медонам, ки чӣ қадам бизанӣ, ҳамунҷаро достигать кунӣ. А вот почему ты не модель? Потому что у тебя рост не совпадает. Қади та як Қади ма 80 як болон. 80-ай, 1,79. Сантиметра биёрен, чӣ Як кунем, қадша? 79 қади ма. Биёрен. 1,79 қади ма. Нест. Ман худам Каблук қади мепӯшам. худам медонам. Руд. Ты руд бояд, прическа, там все стандартное, Ман лицо худоро модельное. ҳазорон бор шукр, ки модел нест. Стандарти сантиметр мекунанд ҳамаша. Ҳама фикр мекунанд, ин чиз осона, ин чиз осон нест. Охир, қинам боша, Кастинг чӣ да дар ку? медонен? Кастинг да барои ман гуфтам ку, ҳам пули хуб дора, ҳам муаррифӣ Хай, карда намотро рафтем, ки метонӣ. тра бача мегира, Не. пули хуб, зиндагии Не. хуб, обод. Не. А ту чира Не. бояд гуфтӣ, ман бояд як чиза вай кунам, қадам задестам, Мисс чи Ленина аму? бигирам. А, да, бигирам, не, муаррифӣ Ха, кунам. муаррифӣ кардӣ. А, ту Виктория просто ҳамуҷа иштирок кунӣ. Ҳо, иштирок кардан. На танҳо ман мехоҳам Америкада, ҳатто Тоҷикистонам муаррифӣ кунам. Дольче Габбана, Жакмюс, дигар брендо қати Гуччи, Шанел. Почему мо и тарафо намерем? Ту гуфтани, блогерро наметавонанд Долчи Габбана дигар чиро муаррифӣ кунанд Тоҷикистон? Ман намегум, блогерро наметавонанд, битонен, ошава бикунен. Не, нигоҳ кун, мо тра фаҳмода натонистесем. Ту зура ки сини орзу ҳаракат кардестӣ, мо тра айрат назаестем. Мо мехоҳем, ки ту дальше больше пеш бирай. Ҳар кас чӣ орзуи, чӣ нияти неки дорад, ҷомаи амал пӯша. Ту моро дуруст фаҳмидестӣ. Любой одам цель аш дар зиндагӣ ана Не, ҳоли цели ман оила барпо кардан нест. Не, Агар шумо ира дошта мо оила бошед. нагуфтестам. Охир шумо гуфтестен, Пул ки гуфт- агар Ҳамин қадар кора ту барои чӣ мекунӣ? Просто як бор ҳамуҷа бирай, бибинӣ. Не, ман Тамом. гуфтестам, тоҷик Барои ман сум. патриотам, не, я патриот своей страны, я хочу, чтобы давлати мара дар тамоми шаҳрҳо бишносанд. Чӣ ба вақте ки Аладдина Диҷа Аладдин Мансур. Не, не, Аладдина чиша тоҷик кардагиай ку, Марвела тоҷик кардагиай. Ҳама ҷода мега, ки Мо мо намедонистем. тоҷикем. Марвел. Марвела тоҷик кардагиай, чиша не, логотипша не, одежда мепӯшанд ку, либосора, постановкаи чизоша, ҳама ёра тоҷик кардагиай. Кияй? Аладдин, я имя не знаю, но точно знаю, что тоҷик Аладдина кард. Ман ки номаша кардагиай? ёдам Ҳамун баромадагиай. қолинчаша? Ҳамаша тасвире ки ҳамун чи шидагиай, 3D дизайна ҳамун кардагиай. Вай дар Дисней кор мекардай. Шояд. Марвел. Ана, чӣ хеле шумо гуфтен, дар Тоҷикистон модел нест ҳозир. Як ти модел, тамом. Не, як Нест, а? Нест. Як ти, тоқа шумои модел. Ҳаст Мақсад стандартҳо, ки ма ҳамун тарафо fashion week рафтестам. мешава, мақсад, тоқа шумо мебурен, ҳамҷа Не, мегардем. ҳастанд дигар духтарако, не ки ҳастанд бисёрош, ки стандартҳои дига хедон, яъне рынок и Азия дигара, ду рынок ҳастай дар ҷои Европаву Азия. Модели, мақсад, профессионали дар Тоҷикистон нест ғайрайта. Хоб. Не. Кай пайдо шуд модели? Дар Ки буд Тоҷикистон. модело? Чӣ Дар буд? Тоҷикистон Пештар будан буда Фатим. қалам? Да, Фатим буд, медонед, на? Кай, соли Фатима. чанд биромагиай? 2018 ба фикрам ба ё сар кардагӣ буданд, 18 ё 17. Значит, ки шумо вайтон, систематон дар Тоҷикистон навай, а? Ҳо. Шумо ҷавони Мо нав ноли. Ҳо, мо нав 5 сол шудаги ҳамқа кардастем Тоҷикистон. Там 2018 мекардӣ ҳамин корро? Не, ма 2018 не, ма 2023 омадагием. Ту, значит, 2018 медонистӣ ҳам хеле чизо ҳастаред? Ман майда будам. Този ҳамин информатсияро точно гуфтеса, ки Ҳо. аро медониста гуфтеса? Арои ки медонам точно. Ки моделое ки будан, ки? Фатим буд. Фатим. Сафина буд, медонем. Сафина. Сафина, она шикарная, без вопросов. Ҳозир модел нест, значит, не? Не, ҳаста, не ки намекна, она же не делает, намекна. Хоб. А, Ман мехостум, ки ақаллан дар Мисс Вселенная ё Фатима, ё ки Сафин участвовать кунанд, но ки не, ки из-за семейных обстоятельств ё намекунанд дига. Чӣ хеле ки шумо гуфтен ку, Агар шавҳар пайдо шава, бига нак, бас ка, ту чиро выбор мекунӣ, карьерата либо вот семью? Я сказала карьеру. Хел, ту ёшӣ. Да. Ку сини орзуот бура, орзуот амалӣ кун. Да, вот у меня сейчас вот такие понятия. Мазиам хеле мафкура дорам. Хел, калон шай, бо мафкура дигартар мешава. Мумкин. Сол ай сол. Мумкин, ҳа, одам ҳар рӯз фикраш дига шидан мегирад. Мақсад, озир Озир нестан. Онҷо мехонӣ? Онҷо? Ҳо, коллеҷи санъат, на эстрадную певицу. А ту, ман фуромӯш кардам, ту бо камкам хеле таланти вайам дорӣ, таланти мехондан. Сарояндагӣ? Бале. Сарояндагӣ дорӣ. Чаро ай кӯдакит моделка мегуфта кочат? Ана ҳам тра точно гуфтагиан ана ҳам гапа. Хай, гуфти ман шояд. 5-солагӣ э чи Аз аси синфи панҷумим панҷим. гуфти. Не, очаи ман журналистка буд, ман хурдим дар ҳамин соҳа будам. Ай хурдим очаи мара дар рекламаҳои дору, рекламаи журнали худаш Чӣ дору? исусу мекард. Яъне помню, ма майда будам. Алай ки мерафт дар сафина, кӯдакиҳои мо буд. Да. Ту баъд дальше сароянда шиданӣ? Намедонам. Ҳамин чизша намедонам. Не ки актёрство да ма точно мерам. Мавзуна, топ се ҳофиз барои шумо. Так, Далер Назаров, Сафар Муҳаммад и ҳамқа. Бародари азиз, ёдовар мешавем, ки меҳмони имрӯзаи мо буданд яке ҳунармандони нав, яке моделони кӯҳна, ки ай кӯдакиш мақсад Old school, baby. Old school моделои Тоҷикистон. Ва хушомадӣ як бор дига. Ташаккури зиёд. Хай, берун ай камера Барои бисёр даъватон. гап задем, барое ки ҷа бидан мавзӯе, ки мо бояд ора Муайян мекардем. аниқ мекардем дар борашон, баъд гап мезадем. Хоб, раҳмати калон барои иштирок карданат. Агар ягон гап дошта бошӣ, ягон таманниёт дошта бошӣ, ба подписчикои мо, ба тамошобинои канали мо бугӯ. Агар надошта бошӣ, барномаро ҷамъбаст мекунем. Ташаккури зиёд барои даъват. Ставьте лайки, подписывайтесь. И все, ждите новые ролики. Раҳмати калон.